دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум нандагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 31 октябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. 31 октябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар маҷлис нахуст лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2027-2028 баррасӣ гардид. таъкид карда шуд ки лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 хусусиятҳои фарқкунанда дошта дар он як қатор муқаррароти нав ва тағйирот пешбинӣ карда шудааст. гуфта шуд ки дар заминаи рушди соҳаҳои иқтисоди миллӣ даромади буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои воридот дар ҳаҷми 65 миллиард сомонӣ пешбинӣ мегардад ки ҳаҷми умумии он нисбат ба буҷети тасдиқшудаи соли 2025 15.5 миллиард сомонӣ ё 31.2% зиёд ва ба 33.3% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар соли 2026 баробар мешавад. дар буҷети давлатӣ барои соли оянда ҷиҳати маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ 29.5 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст ки 44% ҳаҷми умумии хароҷоти буҷет ё 15.1% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад. чунин хароҷоти зиёд ба ин соҳаҳо аз ҷумла маорифу тандурустӣ нишона аз таваҷҷӯҳи баланди ҳукумати кишвар ба рушди сармояи инсонӣ арзёбӣ гардид. доир ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2027-2028 ва лоиҳаи барномаи қарзгирии берунаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2026 ва дурнамои нишондиҳандаҳои он барои солҳои 2027-2028 вазири молия Файзиддин Қаҳорзода гузориш дод. таъкид карда шуд ки барномаи қарзгирии берунаи давлатӣ 52 созишномаи қарзӣ аз ҷумла 36 созишномаи қарзии амалкунанда ва 16 созишномаи дар сатҳи мувофиқатсозӣ қарор доштаро дар бар мегирад. ҳадаф аз таҳияи барнома амалӣ намудани назорати дахлдор дар самти ҷалби маблағҳои қарзии хориҷӣ ба Тоҷикистон ва роҳ надодан ба андӯхти назоратнашавандаи қарзи берунӣ мебошад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дастур доданд ки барои дарёфти роҳу василаҳои афзун намудани даромад ба буҷети давлатӣ аз ҷумла тавассути тезонидани раванди рақамикунонӣ гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ дар ҳама соҳаҳо ва истифодаи васеъи технологияҳои муосир дар гузаргоҳҳои сарҳадию гумрукӣ чораҳои иловагии муассир андешида шавад. дар бораи лоиҳаи барномаи давлатии мақсадноки рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ барои солҳои 2026-2030 вазири маориф ва илм Раҳим Саидзода гузориш дода
از جمله اطلاع داد که برنامه مذکور با مقصد ادامه بخشیدن به نظام ثمره‌بخش دستگیری و رشد علم‌های ریاضی دقیق و طبیعی، بلندبرداشتن ثمره‌ناکی تحقیقات علمی و تطبیق تکنولوژی‌های اینوواسیونی، همگرایی نیروهای علمی و تکنولوژی به سمت‌های افضلیت داشته رشد اجتماعی و اقتصادی کشور تهیه گردیده است. در کار مجلس همچنین درباره پیشنهاد مجلس وکیلان خلق ناحیه سنگبار در خصوص به کاتگوریای شهرک منصوب دانستن دهه طویل دره و نامگذاری نمودن آن، درباره آمادگی و برگزار نمودن کنفرانس چهارم بین المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 و درباره تأسیس مؤسسه دولتی مرکز تطبیق لایحه ساختمان نیروگاه برق آبی خوتلان گزارش شخصان مسئول شنیده شد. در فراورد کار مجلس، پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان برای عملی سازی برنامه‌های دولتی، تطبیق قانون‌های عمل کننده و دیگر سفارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به مسئولین وزارت و اداره‌ها و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی سفارش‌های مشخص دادند. دستورهای دیگر همچنین برای در سطح بلندی تشکیلی گذراندن چاره‌بینی‌ها در دوره تیرماه و زمستان سالهای 2025-2026، جمع‌آوری بی‌تلف میوه و سبزیجات، ذخیره کافی مواد خوراکه و سوزشواری، وسعت کارهای سازندگی و آبادانی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و غیره داده شد. ادامه اخبار. конституtsiya ҳуҷҷати тақдирсози миллат ва кафили суботу пешрафти ҷомеа. идомаи корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ. рушди саноат дар кишвар, бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ дар Бадахшон, имкониятҳои рушди иқтисодӣ фароҳам мегардад. шудгори тирамоҳӣ оғоз гардид. кишоварзон заминҳоро барои ҳосили фаровон омода мекунанд. либоси миллӣ нишонаи тамаддун ва фарҳанги миллӣ. баргузории фестивали либоси миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имсол аз қабули конститутсияи тоҷикистони соҳиби истиқлол 31 сол пур мешавад. конститутсия нишонаи нахустин ва муҳимтарини соҳиби истиқлолии давлат буда аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ, созмонҳои бо нуфузи байналмилалӣ ва давлатҳои дигар эътироф гардидани соҳибихтиёрии он аз ҳамин ҳуҷҷати тақдирсоз сарчашма мегирад. ҳамкорони мо шарҳи бештар медиҳанд. ҳанӯз 31 сол муқаддам аз ҷониби мардуми ҷумҳурӣ бо дарки масъулияти бузурги таърихӣ ва тавассути райпурсии умумихалқӣ конститутсияи давлати навини тоҷикон қабул гардид. ин дастоварди воқеан ҳам таърихӣ барои эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёду дунявӣ, таъмин гардидани суботи конститутсионӣ ва ваҳдату якдигарфаҳмӣ заминаи мустаҳкам гузошт. сохтори конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бисёр ба маврид ва низомнок бо фарогирии тамоми муносибатҳои муҳими давлатию ҷамъиятӣ муқаррар карда шудааст. масалан, конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон аз дебуча 10 боб ва 100 модда ва қисмати хотимавӣ иборат мебошад. дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бисёр муносибатҳои муҳими давлатию ҷамъиятӣ ба таври низомнок муқаррар ва танзими ҳуқуқи худро ёфтанд. махсусан боби аввали конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон муносибатҳое ки ба сохтори давлат ва ҷамъияти хосанд, махсусан тибқи моддаи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ки бевосита хусусиятҳои умумии давлатдорӣ, соҳибихтиёрӣ, демократӣ, ҳуқуқбунёдӣ, дунявӣ ва иҷтимоии давлатро ба таври мушаххас муқаррар намудааст. қабули конститутсия ҳамчун ҳуҷҷати сарнавиштсоз дар инкишофи давлатдории навини тоҷикон марҳилаи нави таърихиро оғоз бахшида, боиси дигаргуниҳои куллӣ дар ҳаёти сиёсии ҷомеа гардид. мазмун ва моҳияти он тағйирнопазир боқӣ мемонад. тибқи моддаи 100 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон шакли идораи ҷумҳурӣ, моҳияти демократии ҳуқуқбунёдӣ ва иҷтимоии давлат тағйирнопазиранд. ин аз он шаҳодат медиҳад воқеан ҳам
гуфтаҳои зикршуда ё муқарраротҳои мазкур устувории конститутсияро дар байни конститутсияи дигар давлатҳо нишон медиҳад. беҳуда нест ки конститутсияи моро аз ҷумлаи конститутсияи беҳтарин ё дар 10 гунаи беҳтарин конститутсияи дунё онро шаҳр тавзеҳ медиҳанд. маҳз бо шарофати конститутсия рукунҳои давлатдорӣ низоми ҳуқуқӣ ва волояти қонуну тартиботи ҳуқуқӣ пайдо гардида тоҷикистон ба роҳи рушди устувор қадамҳои боэътимод гузошт. Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар низоми қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар низоми қонунгузории тамоми сайёра яке аз беҳтарин конститутсияҳо ба ҳисоб меравад, чунки тавассути ин қонуни асосӣ маҳз ҳуқуқ, озодӣ ва вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд муайян гардида, тартиби таъсис, ташкил ва фаъолияти мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ муқаррар гардидааст ва набояд фаромӯш кард, ки маҳз рушди инкишофи муносибатҳои ҷамъиятӣ боис бар он мегарданд, ки қонунгузорӣ дар ин самт такмил дода шавад. Вале Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дар назардошти рушд ва инкишофи муносибатҳои ҷамъиятӣ қабул гардида, меъёрҳоро дар ин самт бевосита муқаррар намудааст, ки бевосита устувории ин санади муҳимро шаҳодат медиҳад, ки маҳз тавассути ин санади муҳим соҳаҳои алоҳидаи ҳаёти ҷамъиятӣ пурра, бевосита ва бо низом мавриди танзими ҳуқуқӣ қарор дода шуданд. аз ҷониби мардум дар вазъияти ниҳоят мураккаби сиёсӣ якдилона қабул гардидани ин ҳуҷҷати таърихсоз пеш аз ҳама гувоҳӣ аз ҷониби халқи Тоҷикистон дастгирӣ ёфтани сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат буда, ба ҷаҳониён ҳисси баланди миллӣ, ватандӯстӣ ва анъанаҳои созандагиву бунёдкорона доштани мардумро собит сохт. ин қонуни асосии давлат дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 қабул гардида ва он 3 маротиба 26 сентябри соли 1999, 22 июни соли 2003 ва 22 майи соли 2016 ба тариқи райпурсии умумихалқӣ тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд. дар он марому мақсад ва ормонҳои халқи тоҷик ифода ёфтааст, ки ин бевосита аз дебочаи он маншаъ мегирад. дар конститутсия манфиатҳои миллӣ, арзишу анъанаҳои таърихан ташаккулёфтаи фарҳанги халқи тамаддунсози тоҷик, марому мақсади наслҳои гузашта, имрӯза ва ояндаи халқ ифодаи озоди худро пайдо намуданд. конститутсияи Тоҷикистон тақдирсоз буда, ҳамаи паҳлӯҳои ҳаёт ва фаъолияти инсон, сохторҳои давлатӣ ва ҷамъиятиро дар бар мегирад ва роҳи рушду пешрафти давлати тоҷиконро барои садсолаҳо муайян кардааст. дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти ноҳияи Балҷувон корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ бо суръати тоза идома доранд. бо бунёду навсозии иншооти нави иҷтимоию иқтисодӣ симои ноҳия куллан тағйир ёфта, сатҳи инфрасохтори он пайваста такмил меёбад. ҳамзамон сокинони деҳаи Мулкон иқдом гирифтанд, ки беш аз 1000 метр роҳи ҳудуди деҳаро мунфаш намоянд, ки ин амали онҳо нишони ватандӯстӣ ва саҳми арзанда дар ободии маҳаллӣ зист мебошад. гузориш дар ин хусус. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Балҷувон корҳои созандагию бунёдкорӣ вусъат ёфта, бо бунёди иншооти наву замонавии симои ноҳия куллан тағйир ёфта инфрасохтори он такмил меёбад. бо мақсади беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии мардум, ҷавонони деҳаи Мулкони ноҳия бунёду аз навсозии роҳҳои маҳаллиро ба роҳ монда, ҷиҳати равои ҳамагуна воситаҳои нақлиёт имконоти мусоид фароҳам меоранд. дар марҳилаи аввал беш аз 1000 метр роҳ мунфарш карда мешавад. сокинони маҳаллӣ имрӯз бо дарки баланди масъулият ҳиссаи хешро дар рушду пешрафт ва беҳтарсозии инфрасохтори маҳал гузошта истодаанд, ки ин ташаббус намунаи бузурги рисолати ватандорӣ дониста мешавад. дар баробари мунфашнамоии роҳ ҳамзамон 3 километр ҷӯйборҳои канори роҳ бетонпӯш шуда истодааст. роҳсозӣ ва таъмири инфрасохтор яке аз самтҳои муҳим ва устувории сиёсати давлат ба шумор меравад. гуфта мешавад, ки баъди анҷоми таъмири роҳҳои ҳудуди ин маҳалла, ин иқдом дар дигар кӯчаҳои деҳа низ идома хоҳад ёфт, зеро ҷавонону соҳибкорони бонангу ори деҳаи Мулкон мақсад доранд, ки бо иҷрои чунин иқдомҳои ободонӣ ҷашни пурифтихори миллӣ 35-мин солгарди истиқлолияти давлатиро дар сатҳи баланд истиқбол гиранд. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи Балҷувон, Ахбор.
با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت تدبیرهای آبادانی و سازندگی وسعت یافته. جهت سهمگذاری در این روند صاحبکاران، اهالی و شخصان سخاوتپیشه و خیرخواه نیز اقدام‌های نظررس و شایسته را عملی می‌نمایند که اوج کارهای آبادانی در دهات از فعالناکی جامعه شهادت می‌دهد. امسال در شهر و ناحیه‌های ولایت با سهم صاحبکاران و اهالی و مقامات دولتی 750 کیلومتر راه‌های محلی پررا منفرش کرده شد. گزارش همکاران ما. تشبث و اقدام‌های راهسازی در ولایت سوخت نتیجه کارها نظررس و نمونه عبرت است. زیرا همساله مردم زحمتپیشه و بنیادکار ولایت در پیروی به اقدام و تشبث‌های سازنده پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان صدها کیلومتر راه‌های حدودی شهر و ناحیه‌ها را مطابق به معیار و طلبات پیش‌بینی شده و با استفاده از تکنیک و مکانیزم ضروری پررا منفرش نموده با مقصد سزاوار استقبال گرفتن جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تدبیرهای آبادانی را در متحدی و سرجمعی با سطح و صفتی بلند عملی می‌نمایند. امسال در برابر اجرای دیگر تدبیرهای مهمی سازندگی روند منفرش نمودن راه‌های ماشینگرد در 18 شهر و ناحیه ولایت وسعت یافت و نشانداد کارهای اجرا شده قابل ستایش و نمونه عبرت است. طبق معلومات در دوام سال روان با سهمگذاری به‌واسطه اهالی میهن‌پرست و خیرخواه و سخاوتپیشه ولایت که آبادکاری و سازندگی را پیشه نمودند و برای فراهم آوردن شرایط مساعد زندگی تلاش بیشتر دارند، زیاده از 750 کیلومتر راه‌های اهمیت محلی داشته پررا منفرش کرده شد. این نشان دهنده نسبت به همین دوره سال گذشته 100 کیلومتر زیاد است. در منفرشکنی راه‌ها صاحبکاران و اهالی شهر و ناحیه‌های خوجند، پانیبادام، جبار رسولوف، اشت، سپیتامین، پنجقند و ناحیه باباجان غفورов پیشصفند. تا آخر موسم ساکنان شهر و ناحیه‌های ولایت تصمیم دارند که با مساعدت مقامات محل باز بیشتر از 100 کیلومتر دیگر را پررا منفرش کنند. این تدبیر مهم اساساً در ولایت از جانب نفران عملی کرده می شود که قبلا نیت سفری حج داشتند، اما با درک آنکه سهمگذاری در آبادانی دیار ثواب بیشتر دارد، صدها نفر ساکنان خودآگاه و خویشتن‌شناس به خاطر بهداشت روزگار مردم کارهای سازندگی و بنیادکاری را عملی می نمایند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. کالج مهندسی تکنیکی ناحیه نورآباد در سمت تهیه و آماده‌سازی متخصصان صاحب کسب برای احتیاجات خواجگی خلق منطقه بنیاد یافته ایستاده است. تطبیق این اقدام مهم امکانیت فراهم می‌آورد که در آینده صدها نفر جوانان ناحیه به تحصیل فرا گرفته شده برای پیشرفت ساحه‌های گوناگون اقتصادیات منطقه سهمگذار گردند. گزارش همکاران ما. ساختمان کالج کسبی مهندسی ناحیه نورآباد در پرتو دستور و هدایت‌های معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از حساب مبلغ‌های دیرکت ساختمان انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شروع از سال 2015 مرحله به مرحله بنیاد شده ایستاده است. بنیاد کالج کسبی مهندسی در شهرک دربند اساساً جهت آماده کردن کادرهای بلند اختصاصی طلبات بزرگ مهنت برای ناحیه‌های وادی رشت و نیرگاه برقی آبی راغون پیش بینی شده است. امروز 24 نفر کارگران جمعیت دارای مسئولیتش محدود شاهرخزاده کارهای ساختمانی را از روی نقشه به بنیاد بینای ترانسفورماتورها، خطهای آبپرتا و سیلپرتا، اندازه‌کنی یک قسمت باقی مانده بینای تعلیمی، کارهای آبادانی گرد و اطراف انشاءات مشغول می باشند. سالهای قبلی با استفاده از مبلغ‌های پیش‌بینی شده کارهای ساختمانی اساسی در بینای تعلیمی، خوابگاه و دیگر زیربناها انجام یافته. قسمت کارهای باقی مانده با نظرداشت مبلغ‌گذاری دوره به دوره عملی شده ایستاده است. بینای کالج کسبی مهندسی ناحیه نورآباد یکی از انشاءات کلانترین تعلیمی برای کسب آموزی در وادی رشت به شمار رفته. این مکان کسب آموزی برای تحصیل 594 نفر دانشجو پیش بینی شده است تا در آینده جوانان صاحب استعداد و بالیاقت
ба омӯзиши касбҳои рақобатпазири талаботи бозори меҳнат ҷалб карда шаванд. ҳамзамон бинои хобгоҳи чорошона барои 320 ҷойи хоб шароит фароҳам меорад то донишҷӯён дар дигар минтақаҳои кишвармон ба касбомӯзӣ ва шароити зист таъмин карда шаванд ки ҳамаи ин ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурӣ баҳри соҳибкаш шудани ҷавонони зодаи даврони соҳибистиқлолии кишвари аз ин замон равона шудааст. дар доираи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шаҳри нав корҳои созандагиву ободонӣ бомаром идома дорад. ин тадбирҳо барои беҳтар намудани зиндагӣ ва фароҳам овардани шароити муосир барои сокинон равона шудаанд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашнӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ноҳияи шаҳри нав бомаром идома дорад. таҷдиду азнавсозии роҳҳои дохилии деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти Истиқлол аз зумраи тадбирҳое мебошанд, ки дар доираи ин ҷашни пурифтихор амалӣ гардид. тибқи нақша бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва соҳибкорону шахсони саховатпеша ба масофаи зиёда аз 5 километр роҳи деҳа мунфарш гардид. маврид ба зикр аст, ки роҳандозӣ гардидани иқдоми мазкур дар партави дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардидааст. маврид ба зикр аст, ки бо дастгирии бевоситаи соҳибкорони деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти Истиқлол зиёда аз 5 километр роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфарш карда шуд ва то ба имрӯз зиёда аз 40 километр роҳҳои аҳамияти ноҳиявӣ ва маҳаллӣ дошта дар ҳудуди ноҳияи шаҳри нав пурра мунфарш карда шуд ва ман фикр мекунам, ки ин иқдомро мардуми сарбаланди ноҳияи шаҳри нав боз ҳам идома медиҳанд ва то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қисмати зиёди роҳҳое ки ба таъмир ниёз доранд пурра мунфарш карда мешавад ва ҷашни дар пеш истодаро мо бо як шукӯҳу шаомати хоса пешвоз мегирем. дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав сохтмони 277 иншооти гуногун ба нақша гирифта шуда буд, ки то имрӯз 210 тои он мавриди истифода қарор гирифт. сокинони ноҳияи шаҳри нав ба ифтихори ин ҷашни муқаддасу таърихӣ чунин корҳои созандагиву бунёдкориро идома дода, минбаъд низ баҳри рушду пешрафти ин гӯшаи ватани азизи хеш саҳми арзандаи худро мегузоранд. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилоотии ахбор. зиёд гардидани теъдоди корхонаву коргоҳҳои саноатӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гувоҳи рушди босуръати соҳаи саноат дар ин минтақа мебошад. танҳо дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди вилоят 50 корхонаву коргоҳи нав ба фаъолият шурӯъ карданд. ин раванд нишон медиҳад, ки иқтидори истеҳсоли вилоят сол аз сол меафзояд ва имкониятҳои нави рушди иқтисодӣ фароҳам меоянд. бо мақсади таъмини амалишавии раванди саноаткунонӣ бо суръати кишвар, ки яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад, ҳамчунин фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи солҳои рушди саноат эълон намудани солҳои 2022-2026 ба тавсиб расид. вобаста ба ин дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳамасола тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мегарданд. танҳо давоми 9 моҳи соли 2025 ба хотири таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дар доираи амалӣ намудани ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар роҳи расидан ба рушди устувор дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 50 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо 250 ҷойҳои нави корӣ ба фаъолият оғоз намуданд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 188 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ фаъолият намуда дар 9 моҳи соли 2025 ва маблағи 232 миллион сомонӣ маҳсулоти саноатиро истеҳсол намуданд, ки нисбати соли гузашта 41 миллион сомонӣ ё 21% зиёд мебошад. ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтан ва таҷлили ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша дар соли 2025 дар ҳудуди вилоят сохтмон ба истифода додани 55 адад корхона ва коргоҳи истеҳсолӣ бо 275 ҷойи корӣ ба нақша гирифта шудааст. дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди вилоят 50 адад
корхона ва коргоҳҳо бо таъсиси 250 ҷойи корӣ мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. барои равнақ бахшидани соҳаи саноат давоми 9 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби бонкҳои дар ҳудуди вилоят амалкунанда маблағи 23,9 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок дода шуданд ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 21% зиёд мебошад. дар 9 моҳи соли 2025 агар гирем ба 22 нафар ба маблағи умумии 10 миллиону 855 ҳазор сомонӣ қарзҳои бонкӣ ба соҳаи саноат равона гардидааст. ҳамаи тадбирҳои дар самти рушди саноат андешидашуда ки дар заминаи онҳо биноҳои ҷадид дар тамоми ҳудуди вилоят қомат рост карданд дар баробари рушди иқтисодӣ ҳамзамон ба назаррабо гардидани ҳар гӯшаи ин минтақаи кӯҳистони кишвар мусоидат мекунанд. моҳираи тоҳир, муборак шоҳи рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ахбор. раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи кӯлоб ҷиҳати истифодаи самараноку оқилонаи нерӯи барқ миёни аҳолӣ ва ташкилоту идораҳо корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мондааст. ҳамзамон бо мақсади таъмини истифодаи дурусти шабакаҳои барқӣ ва баланд бардоштани сатҳи бехатарии онҳо санҷишу муоинаҳои техникӣ низ гузаронида шуд. гузориш дар ин хусус. мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикии минтақаи кӯлоб корҳои фаҳмондадиҳиро ҷиҳати истифодаи самараноку оқилона ва риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқӣ миёни аҳолии шаҳру деҳоти кӯлоб ва ташкилоту муассисаҳо гузаронида истодаанд. ҳамзамон омодагии шабакаҳои барқӣ ба фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ва талафоти нерӯи барқро назорат мебаранд. қобили қайд аст ки дар баъзе маҳаллаҳои шаҳри кӯлоб ҳанӯз ҳам ба саҳлангорӣ роҳ дода дар хатҳои барқӣ ки аз зеристгоҳҳо ё трансформаторҳои шиддатро паскунанда ки аҳолӣ аз онҳо барқ мегиранд ба ҷои воситаҳои муҳофизатӣ симҳои гуногунро пайваст карданд ки ин ҳолат бисёр хатарнок аст ва метавонад дар ҳар ҳолатҳои фавқулода ҳар лаҳза сӯхтор сар занад. дар ҳоле ки трансформатор дар назди хонаҳои истиқоматии сокинон қарор дорад ва ин ҳолатро мо дар кӯчаи ҷумъа алӣ мушоҳида кардем ва чунин ҳолатҳо дар дигар маҳаллаю кӯчаҳо низ ба чашм мерасад. оиди гузарондани муоинаҳои техникӣ дар зеристгоҳи трансформаторӣ маҷмӯи шабакаҳои барқи шаҳри кӯлоб 60 адад муоинаи техникӣ гузаронида шуда камбудиҳои ошкоршуда ба шабакаҳои барқӣ пешниҳод намуда шуда протоколи ҳуқуқи маъмурӣ тартиб дода шуда ва ҳамчунин дар зиёда аз 70 километри хатҳои барқи 60 киловати шабакаҳои барқи шаҳри кӯлоб муоинаи техникӣ гузаронида оиди камбудиҳои ошкоршуда нисбати масъулини шабакаҳои барқи шаҳри кӯлоб протоколи ҳуқуқи маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар дигар маҳаллаи кӯчаҳо ки симчӯбҳо иваз карда шудаанду ба ҷои ҳисобкунакҳои пешина ҳисобкунакҳои дақиқи муосир васл карда истоданд кор хеле беҳтар аст ва бо мақсади дар сатҳи зарурӣ гузарондани фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 кормандони шабакаҳои барқи кӯлоб шохаҳои дарахтонро аз симчӯбҳо тоза карда ҳамзамон симҳои фарсудаю пайвасткунакҳои ношоямро иваз мекунанд. мувофиқи гузарондани нақшаи тирамоҳу зимистон дар солҳои 2025-26 мувофиқи нақшашурабинӣ ки вобаста ба ин 5 банд ба мо вобаста карда шуда. аз ин 5 банд 3 бандаш пурра иҷро карда шудааст, 2 банди боқимондаи он қисман иҷро шудааст. дар ин самт кор рафта истодааст. қобили қайд аст ки кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикии минтақаи кӯлоб чунин чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ ва назоратиро дар ҳама шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб ба роҳ монда истоданд ки ба ин васила камбудиҳои ҷойдошта тадриҷан бартараф карда мешаванд. раҳматалӣ назри эраҷи қурбоналӣ, шаҳри кӯлоб, ахбор. аз 19 шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти хатлон то имрӯз 14 тои онҳо пурра дурнамои истеҳсоли пахтаро иҷро карданд. дар маҷмӯъ дурнамои истеҳсолӣ дар вилоят 254300 тонна пахтаро дар бар мегирад ва айни ҳол 97% он таъмин шудааст. дар ин раванд пахтакорони ноҳияи носири хусрав низ тавонистанд нақшаи пешбинишударо сарбаландона иҷро намоянд. тафсилоти навбатӣ дар ин гузориш.
меҳнати содиқонаву софдилонаи хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи Носири Хусрав буд ки дар муҳлати пешбинишуда аз уҳдаи дурнамои ҷамъоварии пахта сарбаландона бароянд. Ин мавсим кишоварзони ноҳия дар майдони 3320 гектар кишти пунбадона гузаронида бо риояи талаботҳои агротехникӣ ҳосили фаровони ин зироати техникиро ба даст оварданд. 6800 тонна пахтаки дурнамои истеҳсолии ноҳияро ташкил медод. Бо азму талоши деҳқонони пахтакори ин минтақа пурра таъмин гардид. тибқи кишти зироатҳои кишоварзӣ дар ноҳияи Носири Хусрав 3320 гектар кишти пунбадона гузаронида шуд ва бо мусоиди боду ҳавои нағз ва агротехникаи хуби кишоварзӣ имсол зиёда аз 25 сентинер ҳосили хуб ба даст оварданд ва 6800 тонн нақшае ки дар ноҳия буд ва боиси хушбахтӣ аст ки имрӯз бо сари баланд нақшаро иҷро намудем. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон барои иҷрои саривақтии ин тадбири муҳими саҳроӣ бо масъулини бахши кишоварзӣ, ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагиҳои пахтакори ноҳия вохӯрӣ анҷом дода, ҷиҳати ҳавасманд намудани онҳо тӯҳфаҳои пулию молӣ тақдим намуданд. Бояд гуфт ки таъмини дурнамои пешбинӣ гардида баробари ғанӣ гардидани имкониятҳои хоҷагидорон ҳамчунин ба фаъолияти мунтазами корхонаҳои коркарди ашёи хом мусоидат менамояд. мувофиқи иттилоъ айни замон дар ноҳия корхонаҳои коркарди пахта фаъолият менамоянд ки дар ҳамкорӣ бо хоҷагидорону пахтакорон ҳосили ҷамъоваригардидаро сари вақт қабул, коркард ва банду баст намуда истодаанд. боиси ифтихор аст ки имрӯз кишоварзони ноҳияи Носири Хусрав аз иҷрои дурнамои ҳосили пахта сарбаландона баромаданд. дурнамои иҷрои пахтаро 100% иҷро карданд. ин худ як пешравӣ дар соҳаи кишоварзӣ буда. кишоварзони ноҳияи Носири Хусрав ба тӯҳфаҳои моливу пулӣ қадрдонӣ гардиданд ки ин дар рӯҳбаланд гардидани деҳқонон, кишоварзон мусоидат менамояд. ҳамчунин дар ин рӯз намояндагон аз ҷараёни корҳои мунфаршнамоии роҳи маҳаллӣ дар деҳаи зарзамини ҷамоати деҳоти тахти Хусрав шинос шуданд. роҳи мазкур 4 километрро ташкил медиҳад ки ин иқдом бо ташаббуси сокинони маҳаллӣ анҷом дода шуда, ҳамчунин намунаи возеҳи ҳисси баланди ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ арзёбӣ мегардад. дар асоси дастур супориши аз сулҳу ваҳдат миллӣ пешвои миллат президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар ҷамоати деҳоти тахти Хусрав дар деҳаи зарзамин бо дастгирии соҳибкорони ватанӣ ва бо тариқи ҳашар бо дарозии 4 километр роҳи маҳаллӣ бо пуррагӣ асбабпӯш карда шуда истодааст. тадбирҳои ободонӣ марҳила ба марҳила дар ин ноҳияи дурдасти вилояти Хатлон бо саҳми соҳибкорону сокинони ватандӯсташ вусъат бахшида шуда, сол то сол инфраструктураи маҳал беҳтару хубтар гардида истодааст. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, ноҳияи Носири Хусрав, ахбор. имрӯзҳо бо истифодаи самараноки ҳар рӯзи фасли тирамоҳ хоҷагидорону кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи шаҳристон корҳои саҳроиро бо сурат идома дода истоданд. заминҳои аз кишт холӣ шуда бо истифода аз техникаҳои гуногун тамға шудгор карда шуда то имрӯз дар беш аз 3000 гектар майдон кишти тирамоҳӣ ба анҷом расонда шудааст. гузориш дар ин хусус. шаҳристон яке аз ноҳияҳои баландкоҳи ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта, иқлимаш ба кишту парвариши зироатҳои гуногуни кишоварзӣ басо мусоид аст. То имрӯз кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия мазрааи наздик 3000 гектар картошказорро беталаф ҷамъоварӣ карда, ҳосили ба дастомадаро ба ҳисоби миёна то ба 300 сентнерӣ расониданд. ғалладонагиҳо низ аз ҷумлаи кишти асосии ноҳия ба шумор рафта, имсол туфайли истифодаи тухмиҳои элитии нави Тоҷикистон, Старшина, Масковский ва Ормон 28000 тонна ҳосили бобаракат ҷамъоварӣ ва дар раванди таъмини сабади истеъмолии аҳолӣ барои 2 сол захира карда шудааст. феълан кишоварзони меҳнатдӯсту бо ҳиммати ноҳияи шаҳристон ҷиҳати фаровонҳосилии соли оянда ва таъмини бехатарии амнияти озуқавории мамлакат азм доранд ки тирамоҳи соли ҷорӣ дар майдони 8000 гектар тухми бобаракати ғалладонагиҳо кишт намоянд. аз ҳамин лиҳоз кишоварзон сараввал ба шудгоркунии босифати майдонҳои киштшаванда диққати махсус зоҳир мекунанд. шудгоркунии заминҳо бештар ба воситаи тракторҳои тасмачарх ва гаронвазни шудгоркунанда амалӣ гардида кафолати ҳосили фаровонро медиҳад. дар ин замина шудгори заминҳои дар фасли баҳор киштшаванда низ имрӯз шудгор карда мешаванд. зеро назар ба тавсияи олимон шудгори тирамоҳӣ барои кишти баҳорӣ аз ҳама ҷиҳат хеле муфид ва фоидаовар мебошад. мазраъҳои дар фасли тирамоҳ шудгор шуда ҳосилнокии заминро дар фасли баҳор боз ҳам баланд мебардорад.
طبق معلومات فوری شعبه کشاورزی ناحیه شهرستان تا امروز در حدود ناحیه با قوه نزدیک 100 عدد تکنیک‌های گوناگون تمغه کشاورزی در میدان زیاد از 3000 گکتار کشتی تیرماهی دایر نموده همه روزه در زیاد از 100 گکتار مزرعه تخم با صفت غله‌دانگی‌ها کشت کرده می‌شوند. کشاورزان و دهقانان و کارگران و اجاره‌کاران کوپراتیوهای استحصالی و تجارتی ناحیه شهرستان من بعد نیز دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را بابت تامین امنیت آذوقه‌واری مملکت و باز هم بلند برداشتن سطح نیکواحوالی مردم و غنیگردانی دسترخوان پرناز و نعمت ساکنان جمهوری جهد و تلاش می‌ورزند. فردوس عمرزاده، مضبوط بابازاده، آرزو معروفزاده، ناحیه شهرستان، اخبار. خدمت در صف قوه‌های مسلح افتخار و شرف بودن نشان از دوستداری یکپارچگی وطن میباشد. با درک این مسئولیت هر سال جوانان زیاد در جزو تام‌های نظامی مملکت شامل شده قرض شهروندی خود را با جسارت ادا می‌نمایند. سیف‌الله و سید غفران ساکنان ناحیه جیهون که سال 2023 برای اجرای رسالت فرزندی خود به خدمت حربی سفربر شده بودند، پس از انجام آن با کمال مسئولیت به نزد والدین برگشتند. شهری بیشتر در تهیه همکارانمون. سیف‌الله و سید غفران این هر دو دادر و برادر از ناحیه جیهون سال 2023 با راهنمایی والدین و احساس بلند میهندوستی به صف ارتش پیوسته دوام 2 سال ادای خدمت حربی نمودند. عین زمان که قرض شهروندی خویش را سربلندانه اجرا نمودند، اهل پیوندان آنها را با صدای کرنه سرنای و شادی و نشاط استقبال میگیرند. خرسندیم که اینا برای ما رفتن خدمت کردن، حمایت کردن وطن خودشو و ساخت سلامت خدمت کردن اومدن. اینا شادی داریم، بازی داریم. بچه‌ها جوان مردا هم از همیتا خدمت کنن و سری بلند برن خدمت کنن، بیاین قرض فرزندی را ادا کنن. رفتن و سری بلند خدمت کردن، قرض فرزندیش را ادا کردن. طور خود این جوانان ذکر داشتند در رفت اجرای این رسالت شهروندی زیرکی و هوشیاری، دلیری و شجاعتمندی و خودآگاهی و خویشتن‌شناسی را میتوان از خود کرد. زیرا خدمت حربی مکتب جوانمردی بوده از هر یک جوان کشور صبر و تحمل، چالاکی و جسوری و زیرکی سیاسی را طلب میکند. من بکنظرف سیف‌الله با برادرم بکنظرف سید غفران تصمیم گرفتیم که به خدمت حربی رویم. ادای خدمت حربی قرض فرزندی خویش را ادا نموده و وطن و ملت خود خدمت نماییم و با پیش پدر مادر عزیز خود و سر بلندانه برگردیم. من به جوانان گفتنی هستم که با وطن و مادر خود سر بلندانه خدمت کنند و قرض فرزندی خویش را ادا نمایند. باعث خوشنودی است که با به دست آمدن استقلالیت دولتی و وحدت ملی در جزو تام‌های قوه‌های مسلح کشور امکانات مساعد پیشبرد خدمت فراهم گردانیده شده. جوانان با ننگ و عار مملکت با حس بلند خودشناسی و دوست داشتن وطن به صف ارتش شامل شده قرض جانی و ایمانی خویش را اجرا می‌نمایند. سعادت ملت، آرامی و آسایشتگی ساکنان کشور از خدمت صادقانه و صافدلانه هر یک سرباز و افسر شجاع میهن وابستگی داشته. در پرتو این جوانان را میباید همیشه در حفظ مرز و بوم و حمایت منفعت‌های ملی و دولتی از خود توانایی و نیرومندی نشان داده سرحد کشور را چون گوهرک چشم، پاس و امین نگاه دارند. در شهر کلاب و ناحیه شهر توس فستیوال لباس ملی برگزار گردید. هدف اساسی چاره‌بینی ارزش‌گذاری به ارزش‌های ملی، حفظ و رشد عنعنه‌های لباسپوشی تاجیکی، اینچنین تحکیم حس افتخار ملی میان جوانان میباشد. همکاران ما گزارش می‌دهند. در شهر کلوب فستیوال ولایتی تحت عنوان لباس ملی نشان تمدن و فرهنگ ملی با شکوه و شهامت خاصه در سطح بلند و خاطرمان برگزار گردید که در این چاره‌بینی زنان و بانوان از همه شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب با بر کردن لباس‌های ملی از متاح‌های گوناگون اشتراک کردند. در این راهپیمایی لباس‌های ملی همه منطقه‌های جمهوری نمایش داده شد که مقصد از آن تشویق و احیای لباس‌های ملی، ارزش‌گذاری به فرهنگ تاجیکی لباسپوشی، همچنین پیشگیری از پنهانشوی عنصرهای بیگانه در محیط ذهنی و ظاهری جامعه ارزیابی می‌گردد. امروزها
افتخار از آن داریم که با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، لباس ملی و الخصوص چکن به فهرست میراث غیر مادی یونسکو داخل گردید که بار دیگر تاریخی بودن ملت تاجیک و رشد و نمای هنرمندی را در عرصه بین المللی بازگویی می نماید و ما بانوان کلاب شهر باستانی همیشه کوشش می کنیم که معرفگر لباس ملی خود و چکن کلابی باشیم. همچنین در ادامه در باغ مرکزی فرهنگ و فراغتی به نام میر سعید علی حمدانی شهر کلوب فروم جمهوریوی بهترین عائله هنرمند با اشتراک بهترین هنرمندان از تمام منطقه های جمهوری برگزار گردید که مهمانان نخست از نمایش هنر و دستاوردهای هنرمندان دیدن کردند. در قسمتی تنتنوی چورابینی برآمد کنندگان ابراز داشتند که در شهر باستانی کلوب برگزار نمودن فروم جمهوریوی بهترین عائله هنرمند بسیار رمزی و افتخاری بزرگ است. واقعا مردم این کهندیار از زمانهای قدیم با هنر و هنرمندی مشهور بودند. میباید تذکر داد که هنرهای مردمی قسمت مهمترین نظام عنعنه‌ها و تجربه‌های تاریخی تشکل یافته حیات مادی و معنوی هر یک خلق و ملت را تشکیل میدهند. هویت و فرهنگ مادی و معنوی ملت‌ها پیش از همه در هنرها و تجربه های حیاتی آنها تجسم و افاده می یابد. البته فروم جمهوریوی بهترین عائله هنرمند نیز با مقصد تقویت احیای هنرهای مردمی سازمان داده شده است. احیا کردن فرهنگ، احیا کردن هنرهای مردمی ما یکی از وظیفه بسیار مقدس و یکی از وظیفه بسیار پرشرف می باشد. زیرا ما باید جوانان را در رویه تربیت سازیم که آنها با میراث غنی و مادی و فرهنگی ما ارج گذاشته توانند آن را احترام گذارند. در ادامه چورابینی برای تطبیق سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان، رشد کمالات معنوی، تقویت نیروی ذهنی، تحکیم احساس خودشناسی و خودآگاهی نورسان و جوانان و ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی و فرهنگی با چند نفر هنرمندان و اشتراکچیان فعال از جانب کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان و شهر کلوب دیپلم و سپاسنامه و افتخارنامه و تحفه ها تقدیم کرده شد. چورابینی با برنامه کنسرتی هنرمندان شناخته جمهوری انجام یافت. در ناحیه شهر توز جهت ارج گذاشتن به فرهنگ ملی و عنعنه‌های نک اجدادی، مخصوصا لباس زیبای ملی، اطلس و ادرس و چکن، بلند برداشتن فرهنگ لباسپوشی، ترغیب و تشویق لباس ملی که تجسمگر فرهنگ و آیین ملت تاجیک است، فستیوال تحت عنوان لباس ملی نشانه تمدن و فرهنگ ملی برگزار کرده شد. بهر گرامی داشت فرهنگ و تمدن، رسم و آیین و لباس ملی که نشانه احترام به تاریخ گذشتگان نیاگانمان است، زنان و بانوان، نورسان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه شهر توز با باور نمودن لباس‌های زیبای ملی راهپیمایی ادانه دایر نمودند که با چورابینی امروزه شکوهی دیگر ضم نمود. مقصد برگزاری فستیوال نمایش لباس‌های ملی پیش از همه بیدار نمودن حس وطن‌دوستی جوانان، ارج گذاشتن به فرهنگ ملی، احترام عرف و عادت و عنعنه‌های نک گذشتگان خود، نگاهداشت تاریخ و فرهنگ کهن‌بنیاد ملت تاجیک، قدر و منزلت لباس ملی، سرعت و صفت تازه بخشیدن به استحصال متاعهای گوناگون ملی از قبیل چکن و چکندوزی، سوزندوزی و گلدوزی، اینچنین معرفی صنعت و هنر والای خلق تاجیک در عرصه بین المللی به حساب می رود. مورد به ذکر است که حکومت جمهوری تاجیکستان بهر ترغیب و تشویق چکن و اطلس در تمام چورابینی‌های سطح جمهوری و بین المللی از جمله فستیوال آزمون‌های اندلیب، چکمه گیسو، سپیده، صد رنگ چکن، تجلیل جشن بین المللی نوروز، مهرگان و عروس‌های استقلال دولتی این متاع را همچون معرفگر فرهنگ و تمدن ملی منظوری همگان می‌گردانند. ذکر گردید که لباس ملی چون جزء مهم فرهنگ خلق و ملت در تشکل حس خودشناسی و خودآگاهی، وطن‌دوستی و وطن‌پرستی مردم نقش می‌گذارد. ملت تاجیک با تاریخ باستانی و تمدن‌سازی خود در عرصه بین المللی موقع خاصه داشته، همکنون با صاحب استقلال گردیدن کشور و تدبیرجویی‌های راهبریت عالی مملکت با رشد هنرهای ملی و مردمی و عنعنه‌های نک گذشتگان تکانی جدی بخشیده شد. در فرجام چورابینی بهر بالیده خاطری اشتراکچیان از جانب هنرمندان بخش فرهنگ ناحیه برنامه جالب فرهنگی پیشکش مهمانان و اشتراکچیان گردانیده شد. سعیدشاه اشورعلی‌زاده، اسکندر سعیدزاده، ناحیه شهر توز، اخبار.
امروز در агентии обу ҳавошиносии кишвар бо иштироки масъулини агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зист, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ доир гардид. дар нишасти хабарӣ ҳозирин доир ба ҳолати табиӣ ба вуқӯъ омадаи рӯзи 25 октябри соли ҷорӣ ки дар пиряхи деҳдали ҷамоати деҳоти қалъаи лаби оби ноҳияи Тоҷикобод рух дода буд иттилоъ доданд. дар нишасти хабарӣ мутахассисони пиряхшиносии агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба вазъи кунунии пиряхи деҳдал корҳои назоративу омӯзишӣ дар ҳудуди пирях, дурнамои ҳолати ба ҳаракат даромадани он ва дигар пиряхҳои ҳаракаткунандаи Тоҷикистон ва рушди ҳамкориҳо дар пешгирии хатари пиряхҳои ҳаракаткунанда ба рӯзноманигорон маълумоти муфассал доданд. ёдовар мешавем ки 25 октябри соли 2025 тахминан соати 11 дар ҳудуди деҳаи сафедоби ҷамоати деҳоти қалъаи лаби оби ноҳияи Тоҷикобод аз қаторкӯҳои Пётри 1 аз пиряхи дуғдал масса яхпора канда шуда таърихи дара поён лағжидааст. бино ба маълумотҳо дарозии ин пиряхи кандашуда ҳудудан 2 километр буда, баландиаш 25 метр ва паҳноии он 150-200 метр аст. хушбахтона талафот ва хисорот ба амал наомадааст. масса ях бо ҳаҷми калон то 1500 метр дарозӣ ва 50 метр баландӣ ба поён ҳаракат намудааст ки сабаби асосии зуҳуроти мазкур ҳарорати гармӣ, бардавоми ҳаво ва набудани боришҳо дар давраи тӯлонӣ мебошад. шароити мазкур ба обшавии шадиди пирях ва тағйири тавозуни дохилияи пирях оварда расонидааст. сабаби асосии рахна шудан ё ҳаракат кардани пиряхи дидал ин асосан дар он буд ки дар моҳи апрел дар минтақаи рашт заминҷунбӣ ба амал омад ва дар натиҷаи заминҷунбӣ аллакай структура ё ин ки қисми зиёди пирях яъне ки таъсир ба он расонда шуд ва гарчанде ки дар даҳсолаҳои охир ҳарорат баланд гардид ва дар худи пиряхҳо таркишҳо пайдо мешаванд, яъне ки чуқуриҳо пайдо мешаванд ва баъдан боридани боришотҳои моеъ боиси пур шудани ин қуллакҳо ё ин ки чуқурҳои майда ки дар худи дуруни пиряхҳо ҳастанд боиси ҳаракат кардан, яъне фишор овардан ба худи пирях ва ин омили асосӣ барои ҳаракати пирях оварда мерасонад ва чунин ҳодисаҳо даҳсолҳои наздик низ ба воқеъ хоҳад омад, чунки рӯз ба рӯз ҳарорат баланд шуда истодааст. дар баландиҳои 3000 метр дар моҳи сентябр октябр аз рӯи иқлим, шароити иқлимӣ бояд аллакай ҳарорат аз нол паст гардад, лекин мушоҳидаҳо нишон дода истоданд ки дар водии рашт то худи имрӯз дар баъзе рӯзҳо ҳарорати ҳаво аз 5 дараҷа, яъне ки гармтар шабона рӯз ба қайд гирифта мешавад ки чунин ҳолат ғайримуқаррарӣ аст барои чунин баландиҳо. қобил ба зикр аст ки пиряхи деҳдал яке аз намунаҳои равшани пиряхҳои ҳаракаткунанда дар Тоҷикистон дониста мешавад. дар давраи солҳои охир зери таъсири тағйирёбии иқлим ин равандҳо бештар рух медиҳанд. тибқи мушоҳидаҳои бисёрсолаи агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давраи ҳаракати ин пирях қаблан 40-45 сол як маротиба ба амал меомад, аммо дар солҳои охир такроршавии ҳаракат дар фосилаи кӯтоҳ сабт шудааст ки мутахассисон ҳолати онро ба босуръат тағйир ёфтани иқлим рабт медиҳанд. мутахассисони маркази якшиносии агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои тадқиқотиро дар пиряхи мазкур ба роҳ монданд ва дар ҳолати гузаронидани корҳои тадқиқотӣ дар пиряхи мазкур муайян гардид ки пирях ҳаракати худро аз забонаи пирях деда дар баландиҳои 3500 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст. айни ҳол тадқиқотҳо идома дорад ва барои пешгӯӣ кардани хавфи пиряхи ҳаракат шуда мутахассисони марказ тадқиқотро идома дода истоданд. иттилоъ дода шуд ки бо расидани хабар доир ба ин воқеа ҷиҳати бартараф кардани хатари канда шудани пирях аз ҷониби масъулони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон комиссияи махсус таъсис ёфта хафиён таҳти назорат қарор дошта пайдарпай бартараф карда шуда истодааст. ҳоло дар минтақа вазъ мӯътадил буда зери таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати кишвар қарор дорад. дар доираи сиёсати давлатии сифат ва бехатарии маҳсулот агентии Тоҷик Стандарт корҳои санҷиширо дар тамоми соҳаҳои истеҳсолӣ ва хизматрасонӣ ба роҳ монда риояи стандартҳои миллӣ ва байналмилалиро таъмин менамояд. ин тадбирҳо на танҳо ба баланд бардоштани сифати молу маҳсулот мусоидат мекунанд, балки бо эътимодии истеъмолкунандагон ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо низ таъмин карда мешавад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ дар ҳамкорӣ бо кормандони нозироти савдои агентии Тоҷикстандард як иқдоми муҳими иҷтимоӣ ва иқтисодӣ роҳандозӣ гардид. гурӯҳи соҳибкорон бо эҳсоси баланди масъулиятшиносӣ ва дар доираи талаботи қонунгузории амаликунанда маҳсулоти муҳлати истеъмолашон гузашта ва ба меъёрҳои сифат ҷавобгӯ набударо бо хоҳиши худ ба агентии Тоҷикстандард супориданд то барои нобудсозӣ пешниҳод шавад. дар ҳамин замина дар агентии Тоҷикстандард семинар машварат дар мавзӯи тоза нигоҳ доштани бозори истеъмолӣ аз маҳсулоти пассифат ва муҳлати истеъмолашон гузашта бо иштироки васеъи соҳибкорон баргузор гардид. дар ҷараёни семинар масъулини агентӣ таъкид карданд ки таъмини пурраи сифат ва бехатарии маҳсулот на танҳо ба саломатии ҷомеа балки ба амнияти иқтисодии мамлакат низ таъсири мустақим дорад. зикр гардид ки тоза нигоҳ доштани бозори истеъмолӣ аз молу маҳсулоти пассифат муҳлати истеъмолашон гузашта ва риояи қатъии қоидаҳои савдо яке аз самтҳои асосии фаъолияти агентии Тоҷикстандард ба ҳисоб меравад. ҳамзамон гуфта шуд ки бо вуҷуди анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ ва назоратӣ то ҳол ҳолатҳое ба назар мерасад ки баъзе аз соҳибкорон ва фурӯшандагон маҳсулоти муҳлаташон гузашта ё пассифатро ба фурӯш мебароранд. дар баъзе ҳолатҳо бошад вомехӯрад ки маҳсулотҳое ба талаботи регламентҳои техникӣ ҷавобгӯ набуда ки ин амал метавонад ба саломатии аҳолӣ зараровар бошад. масъулин аз соҳибкорон даъват бар амал оварданд ки манфиатҳои миллиро аз манфиатҳои шахсӣ боло гузошта дар ҳамкорӣ ба Тоҷикстандард барои боз ҳам тоза нигоҳ доштани бозори истеъмолӣ ва таъмини бехатарии ғизоҳои аҳолӣ талош намоянд. дар анҷоми семинар байни кормандони агентӣ ва иштирокчиён мубодилаи афкор доир гардида барои тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба ва баланд бардоштани сатҳи масъулияти соҳибкорон пешниҳодҳои судманд ироа гардид. таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар мамлакат муносибатҳои нави истеҳсолӣ ба вуҷуд омада дар ҳамаи шаклҳои моликият истеҳсоли маҳсулоти хоҷагии халқ афзун гардид. ҳамзамон маводҳои истеҳсоли ватанӣ ва хориҷӣ ба истеъмолкунандагон пешкаш карда мешавад. дар ҳамаи ин ҳолат албатта маводи хӯрока бояд ки ба талабот ҷавобгӯ ба истеъмолкунандагон пешниҳод гардад. бо мақсади ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, таъмини бехатарии бозори истеъмолӣ, мусоидат ба рушди соҳибкорӣ ва баландбардоштани сифати кору хизматрасонӣ, кормандону мутахассисони раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб дар 9 моҳи соли равон корҳои назоратиро ба анҷом расониданд. дар ин давра аз ҷониби мутахассисони раёсат дар бозору марказҳои савдои шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб бо фурӯшандагону соҳибкорон суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуда ба онҳо риояи қоидаҳои савдо ва хизматрасонӣ фаҳмонида шуд. дар 9 моҳи соли равон инчунин бо дархости соҳибкорон маҳсулоти пассифат ва муҳлати истеъмолияшон гузашта аз ҷумла маҳсулоти хӯрокворӣ, нӯшокии ғайримашруботӣ, маҳсулоти ширию гӯшти, равғани растанӣ, намак, хӯроки кӯдакона, хӯриш, ранг, бозичаҳои кӯдакона аз муомилот гирифта шуд. ҷиҳати амалӣ намудани тартиби коркарди маҳсулоти ғайристандартӣ ва нобудсозии онҳое ки ба талаботи регламентҳои техникӣ мутобиқ нестанд дар раёсат комиссия таъсис дода шудааст ки баҳри ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва ҳимояи бозори дохилӣ аз молу маҳсулоти пассифат дар рафти гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳии маҳсулоти пассифат ва муҳлати истифодабариашон гузашта дар иштироки комиссия несту нобуд карда шуданд. бояд гуфт ки ҳадафи асосии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама таъмини рушди бо низоми иқтисодиёт, баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум буда, мақсади асосӣ дар он аст ки истеъмолкунандагон соҳиби дастовардҳои баланд ва имкониятҳои баробар бошанд. мизоҷон ҳангоми харидории ҳамагуна маҳсулот, бахусус маводи хӯрокворӣ ва тамоми нӯшокиҳо бояд ҳатман ба сифату муҳлати кафолат, рӯзи истеҳсол, муҳлати истеҳсоли онҳо ва дақиқиву низоми воситаҳои ченак диққати ҷиддӣ диҳанд. дар сурати пайдо гардидани маҳсулоти ғайристандартӣ донисташуда нисбати шахсони мутасаддид тибқи талаботи қонунҳои амалкунанда чораҷӯӣ карда мешавад. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, Ахбор. пас аз 10 солаҳои интизорӣ давлати Миср барои ифтитоҳи бузургтарин осорхонаи бостоншиносии ҷаҳон омодагӣ мебинад. ин маҷмаи азим 3000 соли таърихи башариятро инъикос менамояд. дар ҳамин ҳол мошинсозони бузурги ҷаҳон низ ҷуғрофияи истеҳсоли худро тағйир медиҳанд. корхонаҳои нав дар минтақаҳое таъсис меёбанд ки хароҷоти истеҳсолӣ камтар ва имкониятҳои рушд бештар мебошанд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар.
дар ҷопон шаҳри бепартов амал мекунад. дар шаҳри коммуникатсияи ҷопон корхонаи коркарди партовҳо ба номи Zero Waste фаъолият мекунад. дар ин ҷо 45 навъи партов аз пластик ва шиша то электроника ва либос ҷудо карда мешавад. ба шарофати ин лоиҳа сатҳи коркарди партовҳо дар шаҳр дар тӯли 9 сол ба 80% расид ки 4 маротиба бештар аз миёнаи миллӣ мебошад. илова бар ин барои сокинон семинарҳои омӯзишӣ оид ба ҷудосозии дурусти партовҳо гузаронида мешавад. лоиҳаи Zero Waste на танҳо дар дохили ҷопон балки дар хориҷ низ шинохта шудааст. соли 2018 созмони миллали муттаҳид Камикатсуро шаҳри оянда номид. ҳамин тавр давлатҳо дар саросари ҷаҳон мекӯшанд роҳҳои нави коркарди партов ва ҳифзи муҳити зистро ҷорӣ кунанд. аммо ба гуфтаи коршиносон бе иштироки фаъолони ҷомеа ва ҳамкории байналмилалӣ ҳаллу фасли мушкили партовҳои ҷаҳонӣ ғайриимкон хоҳад буд. дар парвандаи ғоратгарии ҷавоҳироти ҳамсари Наполеон аз осорхонаи Лувр 5 нафари дигар боздошт шуданд. маълумотро прокурори Париж Лора Беко тасдиқ кардааст. ду боздоштшудаи аввал қисман гуноҳи худро эътироф карданд. дар байни онҳо як хаткашони 34сола ки кӯшиш мекард ба Алҷазоир парвоз кунад ва як ронандаи таксии 39сола қарор доштанд. ДНК-и гумонбарон дар як аз тирезаҳои осорхона пайдо шудааст. ёдовар мешавем ки ғоратгарӣ рӯзи 19 октябр рух дод. ду марди номаълум ба бино ворид шуда 9 ҷавоҳиротро аз маҷмӯъаҳои подшоҳон ва императорони Фаронса ғорат намуданд. дар умум арзиши ҷавоҳироти ғоратшуда тақрибан 88 миллион евроро ташкил медиҳад. тибқи иттилои полис 2 нафар рӯзи панҷшанбе дар таххонаи зериобӣ пас аз боришоти рекордӣ дар баъзе минтақаҳои Нью-Йорки баъзе кӯчаҳо ва истгоҳҳои метро низ зери об монданд ба ҳалокат расиданд. тибқи иттилои идораи ҳолатҳои фавқулоддаи Нью-Йорк хадамоти миллии обу ҳавоишиносӣ рӯзи панҷшанбе дар боғи марказӣ 20 сантиметр борон борид. тибқи иттилои Flight Aware дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико беш аз 1000 парвоз асосан дар қисми шимолу шарқӣ дар натиҷаи офати табиӣ муваққатан қатъ шудаанд. пас аз 10 солаҳои интизорӣ Миср барои кушодани бузургтарин осорхонаи бостоншиносии ҷаҳон омодагӣ мебинад. маҷмӯаи миллиарддоларӣ дорои 50 000 экспонат мебошад ки 3000 соли тарихиро дар бар мегиранд. осорхона дар пояи пирамидаҳои Гиза ҷойгир аст ва дар маркази он коллексияи ганҷҳои Тутанхамон зиёда аз 5000 ашё ҷойгир мебошад. дар байни экспонатҳои беназир ҳайкали Рамзеси ду ва киштии қадимаи офтобии Хеопс мавҷуд мебошад. осорхона бо технологияҳои муосири мултимедиявӣ ва толорҳои интерактивӣ муҷаҳҳаз карда шудааст ва онро бо пирамидаҳо роҳи экологии мошинҳои барқӣ пайваст мекунад. ифтитоҳи расмӣ дар аввали моҳи ноябри соли равон пас аз интиқоли чандинсолаи марбут ба пандемия ва вазъи ноустувор дар Ховаримиёна ба нақша гирифта шудааст. дар ҷумҳурии мардумии чин 25 миллион нафар шаҳрвандон таҷҳизоти нави электронӣ ё автомобилро тавассути барномаи миллӣ оид ба иваз кардани техникаи кӯҳна трейдин харидорӣ карданд. бар асоси ин барнома шаҳрвандон метавонанд автомобил, планшет ё соати ҳушманди кӯҳнаи худро ба таври арзон иваз кунанд. ҳаҷми таъхир вобаста ба намуди мол метавонад аз 70 то 2000 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Америка бошад. ба иттилои вазорати савдои чин аз аввали сол то имрӯз ин ташаббуси мазкур ба фурӯшандагон зиёда аз 153 миллиард доллар фоида овардааст. ҳадафи асосии барнома коҳиши партовҳо, кам кардани истеъмоли энергия ва ифлосшавии ҳаво мебошад, зеро таҷҳизоти кӯҳна то 2 маротиба бештар нерӯи барқ сарф мекунад. варзишгарони тоҷик аз чемпионати ҷаҳон оид ба кунфу ва ушу бо як медали тилло, 4 нуқра ва 13 биринҷӣ ба ватан баргаштанд. чемпионати мазкур дар ҷумҳурии мардумии чин баргузор шуд ки дар он 5000 варзишгар аз 54 кишвари ҷаҳон иштирок намуданд. шарҳи бештар дар таҳияи Раҳматшоҳи Обид. дар шаҳри эмилшани ҷумҳурии мардумии чин даҳумин чемпионати ҷаҳон оид ба якҳарбаҳои шарқӣ кунфу ва ушу доир гардид. дар ин чорабинии бонуфус дастаи мунтахаби тоҷикистон дар ҳайати 13 нафар аз ҷумла 8 нафар варзишгарон аз вилояти Суғд иштирок карданд. варзишгарони кишвари мо дар чемпионати мазкур моҳолати баланд нишон дода парчами кишвари азизамонро боло бардоштанд. дар чемпионати мазкур 5000 варзишгарон аз 54 мамлакат иштирок доштанд. дар байни онҳо якҳарбачони мо тавонистанд ба гирифтани як медали тилло, 4 нуқра ва 13 биринҷӣ мушарраф шаванд. варзишгари кишвари мо Мирзодалир Хуршедзода
дар ин мусобиқа аз худ маҳорати баланди техникию тактикӣ нишон дода ба гирифтани медали тилло мушарраф гардид ва ба шарофати ин натиҷаю парчами давлатии тоҷикистони азиз баланд бардошта шуда суруди миллӣ садо дод. чемпионати ҷаҳон байни 54 давлати дунё баргузор гардид. зиёда аз 5000 иштирокчӣ буданд. мусобиқа хеле дар сатҳи баланд баргузор гардид. нисбат ба солҳои бештар мо ҳис кардем ки варзишгарони дигар давлат низ тайёриҳои хеле ҷиддӣ диданд. аммо ба ҳамин қаҳиниҳо нигоҳ накарда варзишгарони мо тавонистанд ба парчами ҷумҳурии азизамонро дар арсаҳои байналмилалӣ баланд бардоранд. дар ҷамъ варзишгарони мо тавонистанд соҳиби 1 медали тилло, 4 медали нуқра ва 14 медали биринҷӣ гарданд ки ин нисбат ба солҳои пештар дастоварди мо хеле дар сатҳи баланд қарор мегирад. албатта дар пеш боз бисёр мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар назар аст, дар нақша гирифта шудааст. мо боз низ тайёрии худро ҷиддитар мекунем то ки оянда ҳатман парчами ҷумҳурии азизамонро баланд бардорад. варзишгарони дигари кишвар аз ин чорабини бонуфус 13 медали биринҷӣ ба даст оварданд. ин дастоварду муваффақияти варзишгарон натиҷаи таваҷҷӯҳ, ғамхорӣ ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушд ва оммавияти варзиш мебошад. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии обод осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. чойи сиёҳ бо ширинии махмалии манго ва аромати ҷалбкунандаи личи. тес фэнтези, фантазияи чойи пурдурахш. тоб покизагӣ аз аввалин қатра. маҳсулоти шустушӯии тоб акнун дар ҳама марказҳои савдо. иқдоми орзуҳои тирамоҳӣ аз ҳумо бонк. фоизҳои қарзӣ ба 3 то 6% барои тамоми мизоҷон паст шуданд. ҳумо бонк, аз орзу то амал. муфассалтар 544. пешвоз гиред ғолиби шоҳҷоиза муборак бошад. раҳмат. ман медонистам ки бурд мекунам. фаридун охез иқдом сар шуд. ҳамқа хуб медидига. бихар ва бурд намо дар авранг аз 20 октябр то 10 январ аз 999 сомонӣ харидорӣ намо ва иштирокчии иқдом бишав. дар иқдом зиёда аз 55 намуди техникаи маишӣ, мебел ва шоҳҷоизаи асосӣ, автомошинаи айон V2025 гузошта шудааст. мо медонем ки ту бурд менамоӣ. мехоҳӣ соҳиби 1 миллион сомонӣ шавӣ? иқдоми бузург аз Zet Mobile оғоз ёфт. шоҳҷоиза 1 миллион сомонӣ. ғайр аз ин ҷоизаҳои пулӣ ҳар моҳ аз 10,000 то 30,000 сомонӣ. барои иштирок ID рамзро бо нархи 3 сомонӣ ва 50 дирҳам тавассути занг ё SMS ба рақами 2929 харидорӣ намо ва иштирокчии иқдом шав. миллионро гир барои амалӣ намудани орзуҳои худ. В каждом из нас спит зверь. Он просыпается, когда ты выбираешь быть первым. Почувствуй, как в груди рвется наружу сила. Твоя природа — быть впереди. Быть лидером. Стань голосом рева. Играй по своим правилам. Твоя энергия, твоя сила. Lion Energy. Пробуди силу льва. Сегодня тоже не было продаж.
Сын говорил, что можно продавать и через интернет. Когда ваш труд ценят по-настоящему, мой Таджикистан онлайн. خورشی پوست، آبروی چشم، رینیتی آلرژی، ورم. فنکارول علامت‌های آلرژی را زود برطرف می‌کند. موافق برای کودکان و کلانسالان. танҳо дар KFC бо ҳамагӣ 35 сомонӣ шеф бургер, картошкаи бирёни пурмазза ва пепсии тароватбахш. ин комбои классик аст. ҳама чиз барои хӯрдани лазиз бо нархи беҳтарин. KFC ҳамеша бо лаззат ва арзон. бо Сбербанк Плюс Русия метавонад дар якчанд сония интиқол дода шавад, ҳатто агар байни шумо ҳазорҳо километр бошад. акнун маблағро ба Тоҷикистон интиқол диҳед. зуд ва бекомиссия тавассути барномаи мобилии Сбербанк онлайн. Амбрагут балғамро тунук карда ба осонӣ аз шуш мебарорад. роҳҳои нафас ва шушро тоза мекунад. таъсири зидди уфунӣ дорад. масъулияти баданро баланд мекунад. амбрагут шуморо на танҳо аз суфа, балки аз шубҳаву гумонҳои бад низ наҷот медиҳад. Амброгут. Зиндагӣ бидуни сулфа зебост. В суете все сливается в серое, пока ты не откроешь Сиома клубничный мохито. Яркий вкус, который включает эмоции. Кола Блэк – темный ритм большого города. Один глоток, и ты на своей волне. Дюшес – сладкий заряд для новых идей. Мохито Лайм – танец свежести. Вдох, и ты уже двигаешься по-новому. А если все на паузе, энергетик Сиома даст импульс вперед. Сиома – заряди день яркой энергии. Сиома – почувствуй вкус природы. کیتفلین از گیاهای شفابخش تیار کرده شده برای رفع التهاب گرده، درد گرده، رساندن سنگ گرده، التهاب راههای پیشاب و پیشابدان فایده بخش می باشد. کیتفلین از گیاهای شفابخش آماده شده به ارگانیسم انسان بی ضرر می باشد. برای آن که دندانهای کودکان قوی و سالم باشند، کلسی و ویتامین D3 لازم است. پس از شکستن استخوان، کلسی مخصوصاً مهم است. شربت کلسی نرم و برقرار شوی تسی استخوان‌ها کمک می‌کند. برای کودکان و کلانسالان موافق است یک شربت برای تمام عائله. طبیبان کلسی نرم را انتخاب می‌کنند. 3 миллион молу маҳсулот акнун дар Лаклак. Либосу техника, маҳсулоти ороишӣ ва дигар молҳои брендӣ бо кафолат ба сифат. Бурдарасонӣ ба тамоми Тоҷикистон аз 20 рӯз. Лаклак, бозор дар телефони шумо. ман медонам ки хонаводаи ман чиро дӯст медоранд. онҳо бештар креми фахак, пухтаҳои пуркардашудаи шаҳддору сурхрангро дӯст медоранд, вале ман дӯст медорам вақте ки ҳамаи хӯрокҳои ман як хел хуб омода мешаванд. ана барои ҳамин ман таъми қаймоқии Шедрелетаро интихоб мекунам. ман медонам ки дӯст медорам. Шедрелета. Ламбротин – современное средство для борьбы с заболеваниями дыхательных путей, которое разжижает вязкую мокроту и облегчает ее отхождение. Ламбротин облегчает дыхание, возвращает радость утра. Дышите свободно с ламбротином. Ламбротин. Пусть кашель не мешает жить. Все меняется. Меняются города, меняется погода, меняются вирусы, и мы по-разному на них реагируем. Хорошо, что в этом вихре событий есть на кого положиться. Анвимакс.
все меняется, Анвимакс остается. Против симптомов, против вирусов. Анвимакс проверен временем и простудой. андешаи бисёр созандаи пешрои миллати моро дар самти сулҳофарӣ дар минтақа ва ҷаҳон пазируфта шуданд ва барои мо бисёр як фахр аст ки як фарде ки аз байни халқ мебарояд тамоми вуҷуду ҳастии худро ба оромии ҷомеа ба оромии кишвар ба ҳастии миллат сарҷамкунии онҳо мебахшад. ин таҷрибаи бисёр нодири ҷаҳонӣ аст ва як андешаи бисёр солими идеологие ки офарандае аст. на танҳо дар андешаи рушду такомулу нигоҳбонӣ ана ҳамин ҳолати иҷтимоию иқтисодию фазои амни кишвари худ дар бораи минтақа ҷаҳон пешниҳодҳое мекунанд ки созанда асту пеш аз ҳама пешгирии терроризм экстремизм масъалаҳои обу иқлим масъалаҳои дигари иҷтимоие ки ба мафкураи ҷавонони имрӯзаву оянда таъсирбахшанд ва боз ҳам хушнудии он аст ки пазируфтану шунохти ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ аз рӯи таърихи мову шумо агар бошад дуюм шахсиятерест ки ана ҳамин арзишҳоро муаррифӣ мекунад. یک سالی عمل کنستیتوسیایی تاجیکستانی صاحب استقلال ثابت ساخت که خلق تمدنساز و فرهنگی و آبادگر تاجیک آن زمان توانست سندی را قبول سازد که در حقیقت تجسمگر منفعت‌های ملی، ارزش‌های تاریخی بوده، رشد دولتداری و حیات آسوده مردم را تامین سازد. سلام بیننده های عزیز، وابسته به این موضوع حالا صحبت داریم با دو نفر از حقوقشناسان جوان، شاهرخ آدینه‌زاده و نیکروز تقایمرادزاده. چرا روز قبول کنستیتوسیا یکی از جشن‌های مهم دولتی به حساب می رود؟ در رشد دولتداری این یا آن کشور صحنه‌های فرخنده و فرحبخشی هستند که بهر رشد با نظام ساحه‌های گوناگون حیات خواجگی مملکت، بهر تحکیم رشد با نظام سمت‌های سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و دورنمای رشد بخش‌های استراتژیک کشور سهم ارزشمند و نظررس گذاشتند و این از یک نگاه اگر تجلیل از روز استقلالیت، وحدت و دیگر جشن‌های ملی و فرهنگی و عیدهای دولتی باشد، در برابر این در ردیف همین گونه جشن‌های پرشکوه تجلیل از روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان نیز همچون اهمیت بزرگی تاریخی، سیاسی، حقوقی و اجتماعی و فرهنگی دارد. تجلیل با تنتنه از روز قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان هم از دیدگاه حقوقی، سیاسی و تاریخی برای ملت